София Ҷораевӣ 9 сола яке аз хурдтарин тамошобини мағозаи навтаъсиси олами паррандаҳо ва ҳайвонот дар шаҳри Хуҷанд мебошад. Вай истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон буда ҳамроҳи модараш барои тамошои мағозаи мазкур омадааст. София мегӯяд диққати ӯро бештар дар ин мағоза моҳиҳои рангоранг ва паррандаҳои нодир ба худ ҷалб намуд. Аз рӯи нақли духтарак ба ин тамошобини наврас кушодашавии мағозаи олами паррандаҳо ки бозгӯи табиати зинда мебошад хеле писанд омадааст. به من همین خیلی معقول است که در شهر خوجند باز همین خیلی شده شود. ماهیچه ها گروبای اجازی هست در اینجا و آدمانی پر است. ифтитоҳи мағозаи олами паррандаҳо ва ҳайвонот дар микроноҳии 18 маҳаллаи Мевағули шаҳри Хуҷанд дуюмин мағоза ба ҳисоб меравад. Аз иштироки сокинони шаҳр ҳангоми ифтитоҳи мағоза маълум гардид, ки дӯстдорони табиати зинда аз ҳисоби калонсолон ва ҳам наврасон хеле зиёданд. Табиатдӯст ва соҳибкор Азимҷон Бобоҷонов мегӯяд, дар мағоза беш аз 30 намуди паррандаҳо, наздики 50-60 намуд моҳиҳои рангоранги аквариумӣ, 10 намуди гурбаҳо ва хазандаи ҳашароти баҳрӣ барои тамошои сокинон ва ҳам барои фурӯш гузошта шудааст. Ҳамчунин дар ин мағоза маводи хӯрокии паррандаҳои ҳайвонот ки истеҳсоли ватаниву хориҷӣ мебошад ба фурӯш гузошта шудааст. Барои нигоҳубини паррандаҳои ҳайвонот бошад қафасҳои гуногун ва аквариумҳои муосир ба фурӯш гузошта шудааст, ки дӯстдорони ҷонварони хонагӣ имкон доранд бо нархи дастрас харидорӣ намоянд. аз Ӯзбекистон оводосим ҳозир Андиҷон, Намангон, Самарқанд, Воромдос, сони шаҳри Русия, аз шаҳри Москва, сони Санкт-Петербург дастрашӣ шуд. ҳозир ба канареко папугайо аз Ҳиндустон оварда шуд, серия шуд. як партия паррандаҳои нодирӣ аз ҳама шӯротарин дастрас намудем дар шаҳри Хуҷанд. истиқоматкунандаи микроноҳии 18 Абдурауф Олимов ҳамроҳи набераҳояш барои тамошои мағозаи олами паррандаҳо омадааст. Вай мегӯяд, ин макон барои кӯдакону наврасон як мавзеи истироҳатӣ низ хоҳад буд, зеро сокинони зиёд ва дӯстдорони табиати зинда имкон пайдо карданд, ки ҳамроҳи кӯдакони худ ба ин мағоза омада аз паррандаҳои нодир ва ҳайвоноти гуногун дидан кунанду харидорӣ намоянд. аввали баҳор сар шуд, паррандаҳо лона кунӣ, чӯча бурорӣ, яъне ки марҳалаи минанда тобе аст. мана ҳар якта ҳозир хонанда мисолки паррандаҳои хушхон ба намуди канарейка ё тӯтиҳои гуногун вуҷуд дорад. дар ин мағоза ҳамаи витаминҳо, мисол гирем лонаҳо барои ҷуфт кардан ёки қафасҳои мисол гирем шаҳрҳои Хитой, Турсия, Тошкан омадагӣ дар инҷо вуҷуд дорад. беҳад беҳтарин, аз ҳама беҳтарин мағоза ҳисоб мекунам. Какаду ин яке аз паррандаи нодири мағозаи навтаъсис мебошад, ки 5 рӯз пеш аз Австралия ба Хуҷанд ворид карда шудааст. нигоҳубини ин паррандаи нодир бар зиммаи як корманди мағоза Абдурасул Бобоҷонов вогузор карда шудааст. Вай мегӯяд, беш аз 40-50 намуди оилаи паррандаи какаду дар Австралия зиндагӣ мекунанд. ин намуди паррандаҳо асосан гармидӯст буда ба иқлими Тоҷикистон низ тобовар мебошад. ба иқлими мо тобовар мебошад, ҳам сухангӯ мебошад. мо нияти мо ҳамин ки оянда насли ҳамина ба Тоҷикистон зиёд карда шавад. Паррандаи ҳайвоноти ба фурӯш гузошта шуда вобаста ба аҳамият хусусияташ нархи гуногун дорад. Масалан, нархи як парранда аз 50 то 22 ҳазор сомонӣ ва моҳиҳои аквариумӣ аз 10 то 1000 сомонӣ арзиш дорад. Равоншинос Шӯҳрат Иброҳимов низ кушодашавии мағозаро барои сокинони ин маҳал ва ҳам наврасон хеле муфид арзёбӣ намуд. Вай таъсисдиҳандагони мағозаро бо ин иқдоми хуб табрик намуда, таъкид кард, ки будани як ё ду намуди ҷонвари хонагӣ дар ҳар оила муҳим аст, зеро ба ақидаи вай кӯдаке ки ба нигоҳубини парранда ва ё дигар намуди ҷонвари хонагӣ машғул мешавад, ҳатман раҳмдил ва бомеҳр ба воя мерасад. равоншиноси муосир мегӯяд, ки агар шумо хоҳед ки фарзанди шумо раҳмдил, пур аз меҳру шафқат шавад, шумо бояд як камин хел ҷонвари табиӣ вай ба ҳадя кунед. вай бояд нигоҳубин кунад. баъди нигоҳубин кардан фарзанд ба меҳр мешавад, раҳмдил мешавад. ба тамошобинони хурди мағозаи олами парранда ва ҳайвонот дар шаҳри Хуҷанд хазандаи хурд ё худ сангпушт ҳамчун ҳадия тақдим карда шуд. соҳибкорон ва масъулин тасмим доранд ифтитоҳи чунин мағозаи паррандапарвариро дар шаҳри Бӯстон низ сохта ба истифода диҳанд. гузориши Фарзона Шамсӣ ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.